ассалому алайкум кадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. тарзи таҳияи мураббои қулфинай ва ё тутфарангӣ. барои як коса қулфинай як коса шакар мегирем, яъне 1:1 ва мегузорем ки об кушояд. баъди он мурабборо дар рӯи оташ мегузорем. оташи мо бояд миёна бошад ва мегузорем 5 дақиқа биҷӯшад. аз замони ҷӯшиданаш ҳисоб мекунем ва як шабона рӯз мурабборо нигоҳ медорем. баъди як шабона рӯз мурабборо дубора дар рӯи оташ мегузорем ва мегузорем ҳамагӣ 5 дақиқа биҷӯшад ва барои санҷиш мисли ҳамеша дар лалича каме мегирам ва кафки мурабборо бояд пурра бигирем то мураббо тоза шавад ва боз бо ангушт хат мекашам. ҳамин ки нақши ангушт монд, мураббо омода аст. сарпӯшакҳоро 5 дақиқагӣ меҷӯшонем. банкҳоро 10 дақиқагӣ дар буғ нигоҳ медорем ва баъдан ки хушк шуданд ба он мураббои гармро кашида мисли ҳамеша сарпӯшро монда бо асбоб маҳкам мекунем ва бо дастархон печонида 2 шабона рӯз гарм нигоҳ медорем. хуб, шукри худованд, боз як захираи дигар барои зимистон омода шуд ва ҳоло ки меваву сабзавот фаровон аст, ин имконро аз даст надиҳем ва барои зимистон захира кунем. чун гуфтанд сарфакори оташдон беҳзи савдогари Ҳиндустон. то видеои дигар, худованд нигҳбон.